дуруд хонандаи рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон. Рӯзҳо ба дуняи фастам шуморо бо нашри нави рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон ошно месозам. аз мулоқоти дуюми сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо то арзи сипос барои ҷонибдорӣ аз ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон. зери ин ном матлабе дар шумораи нави рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон нашр шудааст, ки дар он аз сафари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ба ҷумҳурии Қирғизистон ҷиҳати иштирок дар саммити дуюми сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ Иттиҳоди Аврупо сухан меравад. дар ин мулоқот кадом масъалаҳо мавриди баррасӣ қарор гирифтаанд? боз кадом масъалаҳои муҳим мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт? шумо метавонед аз шумораи нави рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон мутолиа намоед. ба ту кӣ гап додааст? ё марги тафаккури ҷавон аз куҷост? матлаби дигаре таҳти чунин сарлавҳа дар шумораи нави рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон аз чоп баромадааст, ки дар он муаллиф мушкилӣ надоштани андешаи шахсии ҷавонони имрӯзаро, ки чаро аксарияти онҳо манъи худро надоранд, мавриди баррасӣ қарор додааст. омили андешаи шахсӣ надоштани ҷавонон аз куҷост? чӣ бояд кард, ки ҷавонон андешаи шахсии худро пайдо намоянд? ба ин ва дигар саволҳо метавонед аз шумораи нави рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон посух пайдо намоед. тантана ва шаҳомати ҷудои ҷаҳонӣ дар душанбе. бале, шумо хонандаи закии рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон пай бурдед, ки ин ҷо сухан сари чорабинии сатҳи ҷаҳонии гран-при Душанбе 2023, ки нахустин маротиба дар Душанбе баргузор гардид, меравад. дар мусобиқаи мазкур, ки давоми 3 рӯз дар шаҳри Душанбе давом кард, ҷудокорони тоҷик соҳиби 7 медал гардиданд. дар давоми ин 3 рӯз кадом варзишгарони тоҷик дастболо шуданд? тоҷикистон дар рейтинги ҷаҳони ин мусобиқа дар кадом сатҳ қарор дошт? метавонед аз шумораи нави рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон пайдо ва мутолиа намоед. танбалӣ чист? хислат, одати бад ва ё бо чунин ном маводи дигаре дар шумораи ахири рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон аз чоп баромадааст. муаллиф дар матлаби зер аз танбалии одамон мегӯяд. чаро одамон танбал мешаванд? чӣ боис мешавад, ки одамон ба танбалӣ рӯ меоранд ва чӣ гуна бо он мубориза бояд бурд? агар ба ин суолҳо посух ёфтан мехоҳед, пас сар бизанед ба шумораи ахири рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон. асрори ангушти баста ё чӣ гуна Карим Бензема рафтори бадашро раҳо кард. матлаби мазкур зиндагинома ва фаъолияти собиқ футболбози машҳури дастаи Реал Мадрид Карим Бенземаро дар бар мегирад. муаллиф дар мавриди қаҳрамонаш, ки ӯ чӣ гуна ба ҷаҳони футбол ворид шуд ва чӣ гуна се орзуи даврони кӯдакии худро амалӣ сохт, қисса мекунад. ки боиси муваффақият ва раҳо кардани одатҳои Карим Бензема шуд ва ангушти бастаи ӯ чӣ асроре дорад? ба ин ҳама метавонед аз шумораи ахири рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон посух дарёбед. рӯзгоре, ки онро ҳаёт гуфтан нашояд. бо чунин ном матлабе нашр шудааст, ки он аз нақси ҳуқуқи занони афғон пас аз ба сари қудрат омадани ҳаракати Толибон сухан меравад. дар он муаллиф аз вазъи нигаронкунандаи занон дар Афғонистон ва авзои бади рӯҳии онҳо менигорад. Толибон боз кадом ҳуқуқҳои занони афғонро поймол карданд? чӣ гуна маҳдудиятҳои навро дар назди онҳо гузоштанд? посух ба ин ва чанд саволҳои дигарро метавонед аз шумораи нави рӯзномаи ҷаҳони Тоҷикистон пайдо ва мутолиа намоед. моро ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, YouTube, Telegram ва Instagram пайгир бошед.